идома медиҳем гузориши худро тамошобинони азиз аз қасри теннис ва маҷмӯаи варзишҳои обӣ. рақобати навбатӣ ҳам дар нави инфиродӣ аст. ҷамолиддин салимов варзишгар аз кишвари мо зидди казбек маҳамбетов аз ӯзбекистон нерӯ месанҷад. бояд ҳамзамон қайд кард ки дар корти паҳлӯие ки мо айни замон тамошо карда истодаем, варзишгари тоҷик оқил қосимӣ зидди варзишгари эронитабор муҳаммад матин қосимӣ рақобат дорад ва мунтазир мешавем ва хоҳем дид ки чӣ тавр он дидор ба поён мерасад. дар мавриди писарон гуфтем тамошобинони азиз, инчунин бояд қайд кард ки Арамбегин Шоискандарова аз Тоҷикистон бозии худро оғоз кард бо Эзоза Яхшиликова аз Ӯзбекистон. феълан бо бартарии калон варзишгари ӯзбекистонӣ пешсаф аст ва маълум аст ки духтараки мо қадамҳои аввалини худро гузошта истодааст дар бадминтон. хело ва хело ҷавон аст ва ҳамааш бо мурри замон албатта ки беҳтар мешавад. рақобати ҷамолиддин салимов оғоз меёбад. бисёр гарм ва ҷӯшон мухлисон ӯро дастгирӣ менамоянд. он дар ин вазъият натавонист дуруст ба асари вақт пешгӯӣ кунад ҳаракатҳои рақибро. ҳисоб баробар аст 1-1. валан дохили корт мерасад. имтиёз ба фоидаи Казбек Маҳамбетов. иштибоҳи навбати ҷамолиддин салимов. аз ибтидо бояд ки варзишгари мо бо тамоми масъулият, бо дарки оне ки ҳар як хатогӣ метавонад ки тақдирсоз шавад, бозиро идома бидиҳад. чун дидем ки ҳамагӣ чанд хатогӣ пайҳам дар бозии гузашта муҳаммад Саид Салимовро ноком сохт. ҷамолиддин набояд чунин хатогиҳоро такрор кунад. 5-2. шояд хато кунам, аммо ҷамолиддин салимов каме барвақттар ҷаиш мекунад пеш аз иҷроиши зарба ва дар ҳолате ки валан бениҳоят баланд аст, ҳамон лаҳза зарбаро мезанад. бояд каме мунтазир шуд фаромадани валанро. боз имтиёз монанди ҳамин ҳолат бибинед чӣ қадар хуб варзишгари ӯзбекистонӣ мунтазир мешавад ҳолати
зарури зарбазаниро ва баъдан амали худро анҷом медиҳад. 9 бар 2. пура валан аз чорчӯбаи корт мебарояд. ёздаҳ бар 3. танаффус гирифта мешавад. бояд ки бо мураббии худ машварат кунад. варзишгари мо чизеро тағйир додан лозим аст. хатогиҳо бояд ки ислоҳ шаванд дар идомаи рақобат. вагарна бо ҳисоби калон метавонем ки бохт кунем дар ин рақобат. рақобат идома меёбад. ба валан умар расида натавонист. ҷамолиддин салимов каме саростимавор кӯшиш кард ки зарба занад. сенза бар 5. 8 имтиёз фарқият аст. боз ноаниқ. аз чӣ сабаб бошад ки ин қадар зиёд хато карда истодааст варзишгари мо? шояд барои бештаре аз наврасон ва ҷавонони мо ин мусобиқа аввалин мусобиқаи калон дар корномаашон аст. ва албатта бо баргузории чунин сатҳ мусобиқаҳо бештар ва иштироки зиёдтар дар мусобиқаҳои сатҳи гуногуни байналмилалӣ таҷрибаи варзишгарони мо ҳам бештар мешавад ва ҳамон вақт мо метавонем ки аз онҳо талаби зиёд кунем. боз мебарад валан аз хати канорӣ. 17 бар 8. аллакай бартарӣ бениҳоят калон мешавад. шояд роҳ афтода ва дилшикаста шуда бошад варзишгари мо дар пайти аввал ва нақшаҳои худро аллакай барои гейми навбатӣ мекашад. 19 бар 8. натавонист ки дуруст валанро гузаронад. казбек махамбетов. ҳисоб аллакай 20 бар 9 ва гейм пойнт. имтиёзи навбатӣ барои варзишгари ӯзбекистонӣ анҷоми пайти аввал хоҳад шуд. ҳамин тавр мешавад бо бартарии бениҳоят калон ба ҳисоби 21 бар 9 варзишгари ӯзбекистонӣ
муваффақона пайтро ба анҷом мерасонад ва хоҳем дид ки чӣ тавр ҷамолиддин салимов дар пайти дуввум ҳунарнамоӣ хоҳад кард. пайти дуюм оғоз меёбад ва ба таври ҳатмӣ бояд ки дар ин пайт муваффақ бигардем то ки бозӣ то пайти сеюм давом ёбад. зарбаи бениҳоят сахти варзишгари ӯзбекистонӣ ва медонед ҷолиб чи аст ки дар қиёс бо рақобати гузаштаи байни муҳаммад саид салимов ва ибрай байкен дар ин дидор рақиби варзишгари мо казбек маҳамбетов онқадар зарбаҳои сахт надорад монанди ибрай байкен. ҳама гап сар он меравад ки ҷамолиддин иштибоҳҳои зиёд карда истодааст. бисёр хуб буд дар ин ҳолат ва моҳирона валанро гузаронд салимов. маҷбур месозад казбек ки салимов зиёд ҳаракат кунад. бубинед гуногун бозӣ карда истодааст. панҷ бар панҷ баробар бозӣ рафта истодааст дар пайти дуввум. кадоме аз варзишгарон натавониста истодааст ки зиёд пеш гузарад. пас аз зарбаи начандон сахти ҷамолиддин салимов казбек натавонист ин валандро баргардонад. аммо дар ҳолати навбатӣ дарҳол дида истодаем ки салимов худаш хато мекунад ва боз ҳисоб баробар мешавад 7 бар 7. зарбаи бениҳоят сахт ва имтиёз ба ки дода мешавад ба варзишгари мо. валан аз хатҳои корт баромад.
адал минетің от болды. Ол өзінің жеріне ол өзі болса да басқа болған да. خوب دید казбек махамбетов ки туби бадминтон пас аз зарбаи салимов аз хати канорӣ мебарад, барои ин умуман нарасид ва дуруст ҳам буд қарориё. ҳисоб 9-11 аст ва ҳамин тариқ дар ҳамин лаҳза танаффус мегирад варзишгари мо ва мураббию абдураҳимов ҳамин замон машварат карда истодааст ва тавсияҳои зарурӣ медиҳад ба шогирди худ то ки дар идомаи бозӣ каме ҳунари бештар ва маҳорати болотарро нишон медиҳад. дар беният сахти ҷамолиддин салимов, аммо то андозае зарурӣ дақиқ набуд. туп ба тур мерасад. аллакай бартарӣ махамбетов афзоиш меёбад ва монанди пайти қаблӣ варзишгари мо метавонад ки бо ҳисоби калон ноком шавад. зарбаи сахт ва дақиқ аст дар иҷрои казбек. мураббии тими мунтахаби тоҷикистони бадминтон алишер абдураимов нишон дода шуд. тамошобинони азиз, қади ҷамолиддин салимов кифоягӣ накард барои баргардонани ин зарба. бо масири ғайри чашм дошт ва ланҳаво гирифт ва салимов метавонист ки як қадам ақиб гузошта баъдан ҷаиш кунад, аммо бармаҳал аз ҷои худ ҷаиш кард ва туби бадминтонро баргардонда натавонист. имтиёзи навбатӣ ба фоидаи казбек махамбетов. бояд гуфтам шобинони азиз ки шумораи мухлисон гарчанд ки зиёд ҳам набошад, аммо кам нест. бевосита аз пушти ман дар курсиҳо мухлисон ва дӯстдорони зиёди риштаи бадминтон нишаста бозиҳоро тамошо доранд ва албатта барои дастгирӣ ва мухлисӣ варзишгарони тоҷик онҳо омадаанд.
аз ҳад сахт валанро равон мекунад ин дафъа. ҷамолиддин ҳисоб 15-19 ба фоидаи варзишгари ӯзбекистонӣ. ду имтиёзи дигар агар хато кунад, на инҷо гунаҳкор нест ҷамолиддин салимов. валан ба камари тур расид, барои ҳамин ҳам суръат коҳиш ёфт, суръати равиши валан. ҳеҷ пешгӯӣ карда наметавонист чунин вазъиятро варзишгари тоҷик. асоиби имтиёз мегардад варзишгари ӯзбекистонӣ. акнун ҳисоб 16-20 матч пойнт тамошобинони азиз. яъне ки бо гирифтани имтиёзи навбатӣ аз ҷониби варзишгари ӯзбекистонӣ рақобат ба анҷом мерасад. мутаассифона 16-21 ҳисоби пайти дуввум аст ва варзишгари ӯзбекистонӣ бар ҷамолиддин салимови мо ғолиб гардид. дар ин корт дуюмин варзишгари тоҷик ҳунарнамоӣ кард ва ҳарду ҳам бохтанд. аммо бояд қайд кард ки муҳаммадсаид салимов беҳтар ҳунарнамоӣ намуд.